هذا النور شفاء صدور. достон ва нишонаи азоби ҷавони бенамоз. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам дар намозҳо ҳамеша аз азоби қабр ба худованд паноҳ мебурданд. ин тасвири як ҷавони 18 сола аст ки ҷасадаш баъд аз 3 соат аз қабр ба хотири таҳқиқи тиббӣ дар кишвари Омон кашида шуд. ин ҷавони зебо ки мӯйҳои сиёҳи чун торикии шаб дошт, баъд аз ҷанг бо рафиқояш кушта шуд ва баъд аз 3 соати дафн аз қабраш берун оварда шуд, ба фикри ин ки ӯ ба ҳолати аввалинаи худ боқӣ хоҳад буд, вале азоби худованд ҷалла ҷалолҳу сахт аст. зеро баъд аз кашидани ҷасад диданд ки ҷасадаш комилан аз шиддати азоби қабр тағйир ёфтааст. мӯйҳояш сафед шуда ва рангаш сабз шудааст, комилан тағйир ёфта буд. вақте ки аз хонаводааш дар бораи амалҳояш пурсиданд, гуфтанд: намоз намехонд ва ба шунидани мусиқӣ зиёд алоқа дошт. шумо лутфан ин тасвири ҷавонро мушоҳида намоед ва бубинед ки Қуръон мефармояд: азоби худованд ҷалла ҷалолуҳу ҷавонро пир месозад. шумо ба хубӣ назар кунед ки мӯйҳои ин ҷавон сафед шудааст. шумо лутфан ин тасвири ҷавонро мушоҳида намоед ва бубинед ки Қуръон мефармояд: азоби худованд ҷалла ҷалолуҳу ҷавонро пир месозад. шумо ба хубӣ назар кунед ки мӯйҳои ин ҷавон сафед шудааст. чеҳрааш ваҳшатнок шудааст. нахустин чизе ки дар рӯзи қиёмат аз он суол мешавад, ин намоз аст. намоз сутуни дин аст. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам дар мавриди шахсе ки хабар дод ки дар қабр азоб мешавад, яке аз онҳо суханчинӣ ва дигареш либосашро аз пешоби худ нигоҳ намедорад, зеро суханчинӣ сабаби душманӣ байни мардумон мегардад, агар чӣ ростгӯ бошад. вақте ки касе ки намоз намехонад, мутаваҷҷӯҳи покӣ либосаш аз пешоб намешавад. ба ҳамин хотир азоби сахт барои бенамоз дода шудааст. касе ки намоз намехонад, бо худованд ҷалла ҷалолуҳу суҳбат намекунад, зеро намоз хондан сухан гуфтан бо худованд ҷалла ҷалолуҳу аст. ва касе ки дар тамоми умр бо худованд ҷалла ҷалолуҳу сухан нагӯяд, дар ҳақиқат бо худованд ҷалла ҷалолуҳу душманӣ мекунад ва дар вақти мурдан худованд ҷалла ҷалолуҳу болои ӯ қаҳр мебошад ва азоби қабр ба сабаби ғазаби худованд ҷалла ҷалолуҳу болои ин инсон мебошад. хоҳарон ва бародарони мусалмон, шумо ин тасвирро мушоҳида намуда пас ибрат гиред. шумо хуб ба тасвир назар кунед ки ӯ як ҷавони 18 сола буд, вале баъд аз 3 соат ба хук супоридан мӯйҳояш сафед шуд ва ҳатто назар кардан ба рухсораҳояш ваҳшатнок аст. худованд ҷалла ҷалолуҳу ин ҷавонро афв намояд. хоҳарон ва бародарони мусалмон, шумо медонед ки такрори сухан ва шунидани лафзҳои ноҷоиз билохира ба қалб интиқол мешавад. ҳаргоҳ сухан дар забон зиёд такрор шавад, дар қалб менишинад. шунидани мусиқиҳои мунтазал ва гӯш додан ба хондани духтарҳои бадкор ва рақсҳо чунин оқибатеро ба бор меоранд. биёед тавба кунем ва боргоҳи илоҳӣ баргардем. биёед ба худованд ҷалла ҷалолуҳу оштӣ намуда намозҳои худро адо намоем. то вақте ки инсон зинда аст, дарвозаи раҳмати худованд ҷалла ҷалолуҳу кушода аст. дарвозаи тавба боз аст. биёед тавба кунем пеш аз оне ки дар лабораторияи қабр санҷида шавем. биёед пеш аз оне ки ба мушоҳидаи чашмон дузах ва азоби худовандро бибинем. бо илм ва фаҳми азоби худованд ҷалла ҷалолуҳуро бидонем ва аз азобаш ба худованд ҷалла ҷалолуҳу паноҳ бибарем. худоё моро аз азоби қабр ба худат паноҳ мебарем.